Ҳадя. Касе vardı. Kadir Dina, Kadir Dina. Evet, Kadir Dina. Вой, сар мебараш. Эй, Давлатёр Алмосов. Davlatyar Almasov, молодец. Ғайри Садриддин чорандоз дигар гардонда. Канали Файзободжон ҳастай мизро. Ҳаминҷа савто наворои видеои равай мекунам, мепартои ютуб тамошо мекунам. Ба ғайр аз ин дар ана ин маърака сангузор аст мизро. Давай, мудро, давай. 12 аз ки ҳамин бизит намерасам мек. Хамчадаро! Ҳадар кун. Ина Баҳрило чувандоз. Яке аз чувандозои беҳтарини Файзобод ина. Хуб бурумадои хуб кард, беҳтарин. Қадрдина. Қадирдин чикор кадай ама асп дига. Ҳадия раби сир дода. Ҳадия ошно тайёр кунам. Сир, сиё? Сифед. Ғалти. Ҳадия. Ҳадия хамша э мехезуне ке мерам ҳамуҷа волло. Э худо ака. Қадирдин биқаб Қадирдин ке тагардум диян. Кадум шиносо ҳа. Ку бинен кия? Эшони Мирзое ки? Мирҷоне. Эшони Мирзо. Ой. Эшони Мирзо. Поён. Welcome, Bajagri. Кадима ҳами туруға? Онҷо. Туру. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Аки Завқиҷон Kia biron Мана ҳозир марай боло аз номи бобои эшони Мисбоҳиддин шаҳри Роғун 100 сомонӣ пул буд. Ҳоз бе бача. Тифри. Бача. Хай даҳами 12 аз киниме. Як тақоли 100 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод. Эшони Мирзо палвон дар аспи раиси Муртазо. Асп бо номи Буроқ. Аспи нав муборак, раиси Муртазо. Табрик. Саломат бошед, саломат бошед. Поён. Ай туруғе, вай туруғ медавида. Ай ятақапиде. Часпондам. Аш чавла ҳало. Бифрӯш дар даҳани дало. Қапидаи шуд. Поён намепартоё ҳавори поёнда. Қизилам. Ана ин биз биз ҳамин девнаи мо буд. Кабуд фуридиш, кандиш. Ро чӣ ай талон медавида ина ки. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Кулобиён, аспи падараш. Аспи бобои ҳоҷи Қудратло асп бо номи асп бо номи Танка. Табрик. 100 сомон айноми меҳмонои шаҳри Душанбе. Аз номи меҳмонои Гипразем. Бекор поён. Э чанги хок. Боло бекор. Кадимиш фурид. Musfed, Не, на завқи не, ай ки. Як қамчин гум шида, қамчини чувандоза биёр. 100 сомонӣ пул. Нест, а? Ҳоҷи ҷураи мо омада. Биё, хуш омадӣ. Мадина хона ҷурабек рафтем, я намак шитем, сабоҳат он ба чарш рафта, ё варда гара иҷана. Ҳавори поён шаҳри Душанбе, ҳоҷи Иброҳим палвон дар аспи шаҳри Душанбе Шариф боша. Аспи акай Абдухолиқ асп бо Ана ин асп номи медавидай ку? Ҳа? Бо номи Туро. Ана ҷураи медавидай. Асп бо Кер номи тагардун Кенде сувор. Туро. Молодец! Хуш омадӣ. Э бидараша! Ажнос Э қантазан! Ҳалол! Ҳало. Ана ҳалол! Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Сафар човандоз дар аспи Аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Саидалӣ Човандоз, асп бо номи Черниш. Барай боло аз номи меҳмонои Гипразем шаҳри Душанбе 100 сомонӣ пул буд. Ноҳияи бахши шаҳри Роғун, деҳаи Ҷавонӣ, Фахриддин Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Ҳоҷи Кароматулло Назиров, асп бо номи Барсилон. Табрик, Ҳоҷи Кароматулло Назиров. Қамчимон қабул. Поён, поён. Набардора бача пиёда. Ура ки иҷоза дода? Кияи? Е биросине. Биё, сувори бурмаҳал пештар биё. Номи Мақсуми Суҳбатулло 50 сомон, аз номи Мероҷ якта қолин буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод. Эшони Илёсиддин Чорбон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод, аспи раиси Муртазо, асп бо номи Ғизо. Табрик. Биё намоянда аҷноса метиҳем бобоешон. Та қолини кори калон. Ғайрат, ғайрат ки ҷон тага. Боз дар дасти Равзатулло Човандоз. Равзат. Асп омад, худаш омад, асп нақабида аспа. Асп худаш марара коф омад. Поён. Э бача кияй ҳамон? Э ки ту худо не бача? Э, э гумша иса ман хиёлам ягон меҳмона ча ту кор надори дига худо. И ҳавори поён шаҳри Душанбе. Ҳоҷи Иброҳим Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе аспи аспи ака Абдухолиқ, асп бо номи Туроқ. Табрик. Барай боло 50 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Обшорон. Равзатулло Човандоз дар аспи худаш, асп бо номи Снайпер. Табрик. Бахшиш. Дар дасти Резвон Човандоз. Ризвона бо кутал мекунане. Валай. Поён. Акай Шомуҳаммад. Поён. Парвизҷон поён айкун. Аспи. Наро, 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 боло наро. Ғалфиде неки медавидиян ардушама. Чума? Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Ҳоҷи Аркониддин Човандоз дар аспи худаш, асп бо номи Спартак. Табрик, Ҳоҷи Аркомиддин. Лаба? Равзат ака Равзата нагӯшам. Якта қолини кори калон. Боз дар дасти Ҳоҷи Сайриддин гардонда. Ғайри Ҳоҷи Сайриддин дигар гардонда. Поён. Поён, поён. Ҳамин Ҳоҷи Сайриддин? Қабул, қабул. Барай боло аз номи бобои эшони Мисбоҳиддин якта қолини кори калон буд. Субҳон Човандоз, шаҳри Душанбе, дар аспи падараш, аспи Ҳоҷи Насим Палвон, асп бо номи Кафта. Табрик. Табрик, Ҳоҷи Насим Палвони шаҳри Душанбе. Ҳадя қапид. Худо, худо қапа. Ҳамин қолин ай бобим таваррукӣ ай Субҳонҷон. На бача. Она шагом ас нест ҳами ас. Бадараш дар самбала киш бигам охи бизана. Хей ятат бирин хамшин бигирӣ. Ё Дар аспи падараш, аспи акай Файзалӣ Бердиев, асп бо номи гирифта. Асп бо номи Ҳамин Мустаф. ҷавонигӣ бошам. Эй Табрик. Бача ҳоҷӣ. Ҳоҷӣ. Қиём ай қиём. Ай боҷай чи ай? Мизро. Ҳамара ёрдам мекунам. Қиём. Эй, равза. Ошнои Завқию Ҳадя. Бинада ҷоя Завқи. Ҳам зағрак сӯза. Гетирган. Фаридин. Се бусид. Ҳадия я бор мегирӣ. Ризвон ай Ризвон. Ҳавори поён, ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Қиёмиддин Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи бобои Ҳоҷи Шароф, асп бо номи Рататам. Асп бо номи Баракат. Эй, қантада. 100 сомон пул аз номи Абдуғани. Қантазар қиёмиддин. Пага ёлаш мебарма. Ки боша? Ин сароӣ. Поён. Дивек бош. Ана марай боло аз номи Абдуғани Човандози деҳаи Элок, ноҳияи Файзобод, 100 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Идибек Палвон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Атобек Шарипов, асп бо номи Золотой. Табрик, Атобек Шарипов. Поён барай куҷо мебариш, соҳиби асп қабул. Ана поёнда бар партоаку. Поёнда. Фахриддин эси. Фахриддина ӯ хел суворӣ надошту. Вай, ба қувватай буд атори асп. Фахриддин буд. Қабул. Харобам бошад. Қабул. Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Ҳоҷи Кароматло Назиров, асп бо номи Арён. Табрик, Ҳоҷи Кароматло Назиров. Фахриддин буд. Якта қолӣ. Я касе намеқапае. Biz дар дасти Равзатло Човандоз. Аспи калон ки ҳар мезанад. Дайров намекунад ин калон. Майдаакора дайров намекунад. Ахро рамша худ. Гардонда, якта қолӣ. Худо рамша худ агане ин мезадуш. Будород, будород кешасака. Ишам чапа. Генка. Якта қолӣ. Хубурга. Ак хояшта шарқа. Як хидстоқа. Хидстоқа Ҷонибек Асмадиён ширин файдо дорад. Кетагадум генка. Гардонда, гардонда. Шушуш намун генка. Бекор. Худо нолот. Ишев бро. Абдо. Абдо. Э! Ария до Поён, поён, ҳавори поён мепартояд, ҳавори поён. Манга. Я? Равзата. Э гудак одор. Э ғалтон. Назанат кардам асп. Мегум пускаро бутун ё бепул. Мардак оре будем. Бепул як клин. Оҳ, мепартояд. Поён намедонед дар ҷое мо Биё, биё. хат кашидагӣ. Аспи ҳазрати эшони Абдулвоҷибҷон, асп ба номи Аспи навай, анами аспи акай Ҳотам. Барои рӯз овардан ҳазрата аспи навай. Аспи нав муборак шава, биё номша ку Ҳазратҷон. Сабр. Асп бо номи Сабр. Аспи нави бобо эшон. Унам сафед. Зил. 100 сомон пул. 100 сомони пул. Исме баша броиси. Ай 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 беҷила. Эй керта сатка қизи. Молодец. Бобо ҳа? Не. Бекор поён. Боло бекор поён. Боло бекор поён. И Усмони пагрӯз чӣ мегӯянд я? Поён аки, поён аки. Поён, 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 поён. Бабачам поён. Бес мезани. Хуб рости сетка биё. Аҳмад Шафиқ қабдагӣ. Фарто не Шафиқ Човандоз дар аспи падараш, аспи акаи Муҳаммадшариф, асп бо номи Черниш, Муҳаммадшариф бахшиш, асп бо номи Чорни Дракон. Хоб пеши сетка бира Ёқубҷон Амизода. Авори поён шаҳри Душанбе, Ҳоҷи Иброҳим Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе, аспи кӯчаи Қаротиғин, аспи бобои Ҳоҷи Қурбон, асп бо номи асп 150 сомонӣ пул аз номи Рамазон палвони шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Авори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Муминобод. Маҳмадшариф Човандоз дар аспи худаш. Асп бо номи Бугати. 150 сомонӣ пул аз номи авори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Муминобод, Маҳмадшариф Човандоз дар аспи худаш. Асп бо номи Бугати. Гардонда, гардонда, гардонда. Меҳнати хуб. Қамчинаш ку! 150 сомонӣ пул аз номи Рамазон палвони шаҳри боз дар дасти Ҳадиятулло Човандози Заркамар. Мегарда. 150 сомонӣ. Ина. Э молодец таға! Ягон чине, ай қавчин Худо молодец. Инами сарина. Не нове сука за хаджара хэ на скоп капдора кему. Ӯ дар дасти Давлатёр Алмосов. Гардонда 150 сомонӣ пул. Давлатёр буда Алмосов омадам. Гардонда 150 сомонӣ пул. Аспи сиёҳ шид. Данғара. Бурмад, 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 ҳа. Бурмад, бурмад. Ғайри Давлатёр Алмосов дигарат гардонда. Ғайри Давлатёр Алмосов дигар гардонда. Поён, поён. Давлатёр неву Давлатманд Алмосов будааст, не? Поён. Мана ҳозир марай боло аз номи Рамазон палвони шаҳри Роғун 150 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Дангара Давлатманд Алмосов дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой, аспи Давлатёр Эшонов, асп бо номи якта қолин 50 сомон пул. Мана ҳозир ҳавори поён шаҳри Роғун деҳаи Ҷавонӣ Фахриддин Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой, аспи Кароматулло, аспи ҳоҷи Кароматулло Назиров, асп бо номи Арё. Табрик, Кароматулло Назиров. Хуш омадӣ Фахриддин Човандози шаҳри Роғун. Табрик. Боз дар дасти Резвон Човандоз. Якта қолин 50 сомон пул. Мана пештара ҳавори поён шаҳри Роғун деҳаи Ҷавонӣ Фахриддин Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой, аспи ҳоҷи Кароматулло Назиров, асп бо номи Арё. Гардонда. Доваро нигоҳ кунед, хати 20 метраи ғайри Резвон дигар гардонда. Ғайри Резвон гардонда. Адам мухизӣ кунем, ҳамун човандозо ҳам аст мешаванд, охи биз мешавад. Э бачаҳое ки боло така чӣ гапа? Маҳамадшоҳ, Маҳамадшоҳ, чӣ гап? Э бача, хуб нигоҳ кун, чӣ гап? Мана ҳозир марай боло аз номи акай Маҳаммад Камолов якта қолин 50 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Орифон Шамсулло Човандоз дар аспи раиси федератсияи бузкашӣ ноҳияи Файзобод, аспи ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Бойсон. Табрик, ҳоҷи Холмурод Розиқов. Худаш асп бо номи Черниш. Табрик. Саидалӣ ноҳияи Поён парто, поён да парто. Файзобод деҳаи Сарой. 100 сомонӣ пул аз номи Абдуғанӣ палвон. Боз дар дасти Эшон. Усмон аспи нав. Ё борштаст. Э, молодец. Эшон Мирзо Асп Муртазо, нав гирифта. Асп бо номи, асп бо номи Буроқ. Табрик, раиси Муртазо. Эшони Мирзо бурмат кард ина ба Тай асм, тай асм. Иш бачаи Шарифа ё Парвиза? Бад рафт. Хуш ба ҳолат, Эшон. Ҳоли ба об рафт, ишон медонам. Асп бо номи Танка. Боз дар дасти медоне ки Генка. Боз дар дасти Равзати Генка. Равзатулло ва Баҳрулло. Иброҳим як поён партов кард ба аспи Мизроб. Биза кадме шувар, дигар касува. Ном правда Сахидуда. انا جينا بهم عطش شديد بچاره نوست دادیم کو انا بهم دور مدام. Ризвон, эй, Ризвон. Гардонда хати 20 метра мегӯм. Ризвон. О, намуданш. Эй, Ризвон ба қуввата меояд. Эй, омад Фридер. Ки буд охи дар кунуш бугом охи? Аспи бобои Ҳоҷи Самад асп бо номи Матрос. Шолмонҷон карта гардам! Ҳар молодец, ухи кандай даст. О, Париж бош як, иншолло соз да. Асп кия ӯ? Имом Алаш дига шуд. Соқ нест. Имом Алаш дига. Гуфтанд ки 130 кило гуфтанд. 100 сомонӣ пул. Эй, Баҳрло, Амрло, Баҳрло ки Амрло. Аз Қадрдин че тагардам Қадрдин? Немера ӯ аз ҷанмар мефаҳмам. Меояд, ози меояд. Эй, чера тагардам, эй, ҷанмари. Я ана ана пад чи накна не. Адам қилоҷ мекашад. Ро ҳалол! Ай, бача, ҳало ки. Гардонда, гардонда. Қилоҷ кашад. Ҳалола, ҳалола! Ба торш гузар. Баъд болои хоко. Ҳавори поён ноҳияи Файзо Неъматулло Чувандоз дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой аспи акай Фазлиддин асп бо номи Право. Абре. Боз дар дасти Муҳаммад Шафиқ. Харчи худо ра худо хеле паридай да тура аст да тур мезад. Аз ки боши гирифта? Боз дар дасти Баҳрулло Чувандоз. Умар, рост, Умар. Хуришка, хуришка. Э, да, да. Ҳалол, ҳалол. Пеш, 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 пеш. Ҳалола! Уна худат бин ки бо гапи хабарӣ вай нашуд. Хата, ин онҷо хата. Бисёр меҳнати хуб кард Баҳрулло Чувандоз. Э, худум мекин медоде, хеле гам нест. Э, пешида бифур солима бигир. Ина Ҳавори поён Пешо қабла. Файзиддин Чувандоз дар аспи худ асп бо номи Будула. Э, бача, пиёда, илтимос, намонад. Бале, чик дай ҷабда. Усмон айнам шик трактор. Ма уна намедонам. Машоиб куҷо доред? Не нашиди. Нам додистай, да? Кӣ бошаи? Боз дар дасти Ҳадиятулло Чувандози Заркама. Ӯй, ки мега асура? Кием қизил? Чи? Мега ку. Не, у несу ки кия? Набудай ку? Қизил ҳамо. Не қизили асп. Найкасфед. Асп гирифтеми ҳадя надоку. Эшони Мирзо. Аму. Қабдагиай буза. Bir дадут коя мо. Ана дига. Рӯз дар дасти ҳоҷи Сайриддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Сайриддин буда. Муассаби ам аҷдону мешаве як туруга. Диди ҷамар ва аспои. Чар хуш мекард чар. Гузашт замбур. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Поён. Поён. Я туй ҳам. Ҳоҷи Тирамон насиб бошад. Туй не не. Буй ки? Буй. Дӯст? Кӣ боша? Пора бигардун, пора бигардун. Я ваҳдатия ки бисёр бурмада. Ҳар пора навар. Поён, поён. Тулон нест як дигар. Ҳамони поён шаҳри Душанбе. Ҳазрати Мавлоно Ҳақберди Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе. Сайриддин Аспи Парвиз асп бо номи Зоро. Сайриддин абдай ку? Марай боло аз номи Рамазон Палвон 150 сомонӣ пул буд. Ҳоҷи Сайриддин Човандоз шаҳри Душанбе бо аспи шаҳри Душанбе аспи акай Ҳоҷи Насим асп бо номи асп бо номи Дадо. Абе. Биё, кида. Ма бачаҷон. Ҳами асп медавад, алҳа. Калай буй асп медавад. Рустами Достон. Мезгара, озод мезгара. Майда ино маҳкамаш кунад, дигар раҳн мегардад. Нагирифтан дад. Занг гирифт дигар сис шид. Халос шид. Ай вақте занг гирифт халос шид. Нав ғалт. Шаҳри Душанбе кӯчаи Қаротиғин аспи акай Ҳоҷи Қурбон асп бо номи Рақиб. Табрик. 100 сомон аз номи Рустами Достон. Ҷавонӣ Иброҳим Човандоз дар аспи падараш аспи бобои Ҳоҷи Мизроб асп бо номи Танка. Мезанад ту. Ҳаво. Ҳаво. Поён. Поён. Идибек. Поён. Операторои Ҳоҷи Рамазон тиёр шавад. Ман ҳозир марай боло аз номи Рустами Достон 100 сомон пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой. Идибек Човандоз дар аспи шаҳри Роғун деҳаи Қалъаи Нав. Аспи Рамазон Паҳлавон асп бо номи Кифкаш парид. аспи Бинёмин. Аспи Ҳоҷи Бинёмин асп бо номи Русская ракета. Табрик. Табрик Ҳоҷи Бинёмин. Табрик Ҳоҷи Абубакр. Сайриддин бобо. Ҳоҷи Сайриддин. Ҳо поён дар ҷамши айноми Усмони Меғлафат мемонад. Ве. Номон. Мана марай боло як шаб хӯрем буд. Шаҳри Душанбе Ҳоҷи Сайриддин Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе. Аспи акай Ҳоҷи Насим асп бо номи Дадо. Кадо? Дадо. Мана бача. Фарид. Хулободӣ. Фарида. Фарид. Фарида. Э ҷерана тоте Фарид. Имрӯз дар дасти Фаридун Човандоз. На гирифта ӯ асп пайда фурӯхида харид. Не буда гирам. Ҳа асп пайда. Поён тайёр шад. На ями шағра фақат мебурин ҳа. Замирам фурӯхтум ҳамин сол. Мешам. Дар Ютуб фурида будем, ҳамин зимистон, ҳамин той буд. 14 000 фурӯхтумаш. Худойдод. Генкара, генка бурма. Генка бурма дина. Асп ба номи асп. Асп ама ҳоҷат чия? Караматулло. Асп Караматулло нест? Ин ҳам тое ки зимистон бачаҳо дар Ютуб фирида будамаш. Анами ҳам тоя ина. Бачаҳои ҷавонӣ хариданаш. Я поёнпарто калири. Асп ба номи асп. Парвиз аид на ба ҳами аз ғалт даба. Ба ҳамин ба? Ҳамия. Бо рафам. Э боча. Бо меғалт кард. ҳами асп дӯстош ягум иллат дорад, ҳами асп дӯстош ягум иллат дорад. Дай бизда. На хали така да. Қашқаҷеран ё калтаҷеран? Калтаҷеран. Она шобара чӣ будай ку? Фирӯза. Фирӯза. Гултепа. Гултепа Фирӯз. Бабло Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе, аспи акай Ҳоҷи Насим Паҳлавон, асп бо номи Калтаҷиран. Табрик. Катаҷир. Асп бо номи Катаҷиран. Катаҷеран. Катаҷеран. Якта қолин. Баъди ҷурафӣ. Мара боло якта қолини кос кардесам, ки човандозо Ай, хатаҷа боша. Аспи вайсидин. Ана пеши мада парто. Парто, қабул. Қабул, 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 қабул. Без бекор. Бекор Шариф. Шариф, Маҳмад Шариф. Бекор. Бекор ягонта ҳаракат накун. Нака, ҳаракат накун. Кори калон буд. Аспи нача намерава. Хурсанд. Намерава. Нигоҳ кун. Аспи Шариф. Аспи на Шариф. Нигоҳ кун. Ҳамин қамай зана. Дақ намекунад ана. Асп бо номи Ситораи Файзобод. Шомади, акай Хурсанд Алмосов. Ситора кия? Алмос. Қана ки касе буд, сахт часп диге. Шариф аби кашидаш даш намерава. Намерава. Э каши, э зур касе. Шариф ҳуйта аспа бохи буд. Аспа мерори буд. Гирифту. Асп вақте наравад. Булади бечора. Ана, ана Файзиддин гирифт. Ҳафиз дар дасти Файзиддин Човандоз. Қизил ки неста? Эй, бір рафт талон медава. Ҳаму сағра сағра. Ҳукм не, ҳукма? Не, не. Файзиддин абина. Ҳаму батор. Э Будулаев, қамчиндамон, қамчин дорӣ? Акай Ҳоҷи Нарзулло, асп бо номи Қанати Обшорон. Қанат. Фирӯз. Ёки Номуси Обшорон. Номус. Номуси Обшорон. Фирӯз. Ба ҳола. Бо гирифт. Ин ҳами биз чӣ бояд, чӣ биз бошад? О, биз дар дасти Маҳамадшоҳӣ. Худуша дод. Бихаб аз забон та бихӯраме. Бихаб. Ғайри Маҳамадшоҳӣ дига гардонда. Ҳами сағра човандоз да каме. Ғайри Маҳамадшоҳӣ якта қолин буд. Шаҳри Норак, Кулон Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе, аспи акай Ҳоҷи Насим Палвон, асп бо номи Чия? асп бо номи Будиён. Хар фурида. Насим Палвони. Ӯ хескини сиёҳави. Шансла. Зур мехезан сиёҳ. Шансло, шансло. Нигаш кун, нигаш кун. Шансло. Гардонда, гардонда, мара боло 50 сомон. Чӣ мегӯ? Баъд аспи зур буди. Шансло. Бума, бума, бума. За. За. Алло. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Муъминобод, Маҳмадшариф Чувандоз дар аспи худаш. Асп бо номи Бугал. Бекор поён. Канали Файзободжон ҳастай мизро. Ҳаминҷа савто наворои видеои равай мекунам, мепартои ютуб тамошо мекунам. Ба ғайр аз ин дар ана ин маърака сангузор аст мизро. انا یکی نگاه کن با کیه پرویز نه بچه شریعه حلال باد بهم ای دادر نونم همی بخره و بچه هم پیش گل می غلطی. نه فاین همی هدیه میده ها نه همی هدیه ай ҳадия. 60 60 هدیه کار هدیه کار Ҳадия. چه تگردم تغا. وای برم چه وای برم چه. برم برم. هدیه برو، هدیه گذاشت، هدیه گذاشت. اینا یارا. هدیه قبیله یا عطر کیلاش کشال شد یک عطر کیلاش Бо Иброҳима, Иброҳим. بابا میره بابا میره Бура. Ба як дастиш бискашидеста чувандози ака. Бинёмина арқа шикаст. نداره رحمت نعیم Як даста бискашидеста нади. Не. Атя. خدا عفو هجر میگن نمیدوم نگاه کن. وای چه تگردم تغا. چه پشک بزنش بکنی. Поён шаҳри Роғун, деҳаи Ҷавонӣ. Иброҳим Чувандоз дар аспи Чувандози бераҳм як шаҳри Роғун, деҳаи Қалаи Нав, аспи бобои Ҳоҷи Ҳамидҷон, асп бо номи Сарбаланд. Акитидон худо. Як тақори 50 сомон пул. Ҳамин аспи мена дар асп намуни. Чувандоза бераҳмаш ба як даст га. کسی وارد قدر دینا قدر دینا چه تگردم قدر دینه بیارو هدیه بیا هدیه ها بیو بدرو هلو دبای بدرو دبای بکش لازم میرس اینا بکش اینا لازم Пою Поён дар чӣ истодӣ? هدیه بیو 50 сомон пул. Гардонда мара боло 50 сомони пул. هدیه برو بگی هلو هدیه برو هدیه این نگرف هدیه خاص از کسی خاصی هدیه فریزینه Додуш. Бекор. Бес. Ҳадияра ду. Ҳаракат накун, охир мекунем. Боз накашдеси тамом. Шоҳин ҳадияра ду. Бес. Мана ҳозир мараи боло як тақоли. Бес бекор мегӯ, не бача. Кия ҳамон намефаҳмам? Бес бекор. Биги як ҷила беш. Бе ҳаме оло пул бо. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Ҳадиятулло шуд. که تگرم به عشق مرده Аспи падараш, аспи бобои Ҳоҷи Абдулазиз, асп бо номи Фридо. асп бо номи Шар. Шар. شرق خیلی شایالی پیدا نشد Шарқ, шарқ. Чувандоз. Ноҳияи Файзобод, аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарон. Аспи акай Талабшо, асп бо номи Арабча. Равзат фри. Поюн парто. نه هم ترق شده Поюнам да боло буда. Охир ки Маҳмадшоҳ. Равзат ҳам боло фидада. هدیه برو بگی سالیما Ҳамун баъди поён охир мекунем. Тамом ҳама تو که آخرش کن Биз накашид як. Атобек қабул аст? Не. نه فریزی نگه که تلونا با هم وای با هم قبیله تشگرم هم قدیمه با هم قبیله نه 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 برگی ای سر فایده بودن همین تو که مردا کنه هم قبیله بده پرورده با پرورده محکم بده کی Ноҳияи Файзобод, деҳаи Обшоро, Равзатулло Чувандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарон, аспи акай Талабшо, асп бо номи Арабча. Пул бо. و 50 سوم خالی Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар дар аспи падараш. Аспи бобои ҳоҷи Абдулҳафиз, асп бо номи Шах. آره قدر جون 50 تومانی گزارا که جورت بگه تو یواش کو. بیار 50 تومن رفت یک. نه از شون لطا کدم از منم. قمه فهمیدی؟ یواش کای کی. 50 تومن را بیار نه نه. ها؟ یه تاقا 50 تومن را گرفتی؟ قدر جون رو کی بته نگاه دورا. یا برد گپ دروی. بدرو سوزه هکو. چوما. هیچ کم نداره. فایدهش کن. گودا کزاد. فهمیدی ای؟ نه بزما اینا ای فرید. وای بلا. هو. دا دایجه چون ندورما؟ هو هو اموا. پرویز. هو پرویز. پرویز. یا اسم میگیری یک تمام. یا اسم میگیری یک تمام. ایوان دیدی اسم. شهر روغن ده جوانی عبدالکریم چواندوز در اسب شهر روغن ده جوانی اسب خدایداد. انمی خدایداد پهلوان اسب با نام زایچ. زایچ کشنم کردی. انم توی که زمستون در یوتیوب مونده بودم توی خدمت فروختمش. انم یا اینا سیوم دست شد برادرم ایرو اینا تو چه. کی فرید؟ دولت من فرید الماس. شهر دوشنبه کوچه کراتگینسکی اسبی اسبی اکا ایوب پهلوان اسب به نام اسب به نام چمپیون دوباره میدان اجناسی رفته کی انا هو عاسبك يا حاجة خذني هاك سامانه پول از نام قدردین چوار خدا تش رحمت کنم الله عزت الله در نظر نقص بود نیمه چرنا با قدردین سایردین دیگر گردونده قدردین خیلی سایردین شما پرتو یگون اونجا نداره. کیه گاه داشته باشه خود آواره پایان شهر دوشنبه حق بردی چواندوز در اسب شهر دوشنبه اسب رئیس پرویز اسب به نام زور مرا بالا 100 سومانی پول بود شهر دوشنبه حاجی سعدی چواندوز در اسب شهر دوشنبه اسب حاجی ناصر پهلوان اسب به نام اسب به نام کفتا بیا فیضلو بودن تایبه کردم اومدم پولا گیشتم. با اسب کیه لویق امرلو های امرلو گردونده گردونده مرا بالا 50 سومون. وای کیو شی کرد؟ کی کی اسو؟ برای بالا 100 سومانی پول بود از نام ایشان یوسف جان ده فتح‌آباد. سبحان چواندوز شهر دوشنبه در اسب پدرش اسب در اسب ناحیه فیض‌آباد ده الاغ اسب اکای لایقشاه اسب با نام درخشان. تبریک 100 سومان ایشان یوسف جان. گردانده آخر میکنیم. پرویز ای پرویز هکی بعدی آخر میکنیم ها بچه. ها بکنید بریم درام گذاشت. نه نه نه. آنجا که چمپیون که میشه. گذاشت. نمیره. بگماد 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 بگماد. کدوم کپیده وای. کپی کاندی. حکیمه حکیمه اینا سروی. حکیم سروی او. گردانده 50 سومون. Молодец, حکیم молодец. حکیم سرو. Кира зад? Асп кия? Гена, гена, гена. Идибек боз дар дасти ҳоким човандоз. Салавотш гардун буд. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод Янка қаптиш. Абдурасул Човандоз дар аспи падараш. Асп ҳоҷитағой, асп бо номи Энергетик. Аспш намедонам. Гена, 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 гена. Бо ҳама Пештара ҳукма. барои боло 100 сомонӣ пул буд. Шаҳри Душанбе Садриддин Паҳлавон дар аспи шаҳри Душанбе аспи Ҳокима, Акай ҳоким. Ҳоҷи Насим, асп бо номи Бачаи Тафтар. ҳокимои насару. Омадан. Умад, умад, умад. Ҳалол, Зад буд. ҳалол. Ғайри ҳоким, ғайри ҳоким дигар Алмосов қафидаеш, Алмосов қафидаеш. Мекунанд, алмосфу ҳоким дигар мекунанд. гардонда. Алмосфу мекунанд. Қабул, поён. Ҳоким фириб. Поён. Э, бача, айнои кидо Қадр дар аспи Неъматай. Назгар ба пеш кан. Буши ба. аспи раиси маданӣ, асп бо номи Хамиду. асп бо номи Малиш. О, Исай пеш камера. Сарта хам ко хубзга. Намефаҳмам. анаса, ира бигир дар камера кам кам. Кам кам Бачаи биё. шуни. Ҳадия, Ҳаҷатулло, хуш ба ҳолат. Хоб, ана ҳамида вайноми Маҳмад Касиров мемонем баъди ҳами охир. Берут. Сасиров. Омад генка. Генка, генка. Генка медигай. Алмосфа. И алмосфу. Давлаёра. Бо асп ки? Нурвон. Аспи Нурвон эло. Аҳа. Баъди ҳами биза поён барои Ума. бекор кунӣ охир мемонем. О, молодец. Ума. Ҳалол, ҳалол. Бо сар мебараш. Эй Давлатёр Алмосов. Давлатёр Алмосов, молодец. Мошинора нигоҳ. Мошинора нигоҳ, э, бача. Ҳолиам биздаҳам вай. Зил гирифт. Қизил кия гузашт. Аспи Аҳрулло. Гузашт қизил. Аспи Баҳрулло, Баҳрулло. Қизил. Фахриддин гардонда. Ғайри Фахриддин Фахриддин Човандоз. Ичка аспи Ғайри генка. Фахриддин Човандоз дигар гардонда. Ман ҳами Фахриддин Човандоз дар куҷои тоқа куна бизиш ҳисоб. Як бори дига бидро. Олгана. Ҳадия ина ҳад ҷои Ай тибу. Мусафода ғам натемегум. Қадрдина. Ай гузаштан. Ҳа. Кия? Э, ҳадия кор шака. Ҳадия ҳазор сума қолина бизи зинда ра гирифт. Фахриддин. Фахриддин Човандоз дигар гардонда. Э фах. Гардонда. Нафт. Гардонда. Ки буд ҳамин? Боз дар Намедонам. дасти Нарзулло Човандоз. Ҳама Душанбе ҳисор норак ҳама. Назлу. Мара боло гардонда. Ҳа, беҳад беҳад бизи калона беҳад. Ума. Нарзлу. Нарзулло умад, Нарзулло умад бахдум. Фуридуш. Кия? Нарзлу. Нарзулло. Шариф бардаш. Ой, Шариф буд. Гардонда айноми маҳсули суҳбатло мараи боло 50 сомон. Ана ҳа. Ай ҳами ҷош гардонда 50 сомон пул. Ҳамина медавидаи. Гардонда айноми маҳсуми суҳбатло 50 сомон пул. Мана ҳозир айноми Маҳмад Касиров 100 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой Нарзулло Човандоз дар аспи худаш. Асп бо номи Ҳамира Россия. Асп бо номи Бурноч. Табрик. Амира? Ай Маҳмад Касиров, ай Фарид тра бигир, э, бача. Раҳмати, Нарзулло. раҳмати. Ай Фарид. Оу. Баъд охир мекунем, акун Мерава ҳами шаворо хо мерава. Яка. Ки гирифти кияй бу? Чӣ доштаму? Кия? Парвиз. Не, не, асп Ай сиё. ҳоким кандай кард. Молодец, молодец. Асп шамса. Э. Шанс. Анам хей юмбош бура. Анам тари шава. И супер, э! Қадрдин. Ва кета гардум, эй! Қадрдин. гардонда. Қадрдин, эй! Вой вой вой. Эй, шона, шона! Я бор ҳами бе бифра, бурвардиш бахдум. Ой, гузашт. Кета гардум, бурвардиш. Гузашт. Бурмад. Ҳалол! Артош. Ҳалол. Поён. Поён охир. Чак чак зада шавад. Ҳалол. Поён охир мекунем. Ҳала ҳозир барои боло 50 сомонӣ. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Қадрдин Човандоз дар аспи падараш. Аспи акай Ҳоҷи Додулло, асп бо номи асп бо номи Самарқанд. Алло. Поён набуз бекор. Чо кардӣ, Баҳриддин? Поён ҳама ҷамъ шид. Куҷо? Ина ҳалол. Ин маъни надошт. Ҳамин бузо бекор. Бубу нест неҷу. Дасти шикаст бобора. Бобо дӯст шикаст. Э, чӣ кирӣ намеёвӣ? Буз бекор мегӯм бире ҳамунҷа. Хуб меган нигоҳ кар, чат нигоҳ кун. Ина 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 нигоҳ дия кар. Баре ҳамун буза ҳамунҷа. Ина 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 нигоҳ кун. Шикан. Қурбон бей. Файзобод, деҳаи Эло. Э бача, буши ту ҷура эй. Вай номар. Ҳамин хеле довари майдон. Охир ана ҳамин лос 200 сомони дига дар болош. Аллоҳу акбар. Ҳавори поён шаҳри Душанбе, Иброҳим Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе. Халқ то ҳама ра Мегиред. иқбол бисашад. Ҷинди ту. Ҳа? Лоса метан. Лоса метан, гу да дуруст нест, Мана ҳамаш боло нест. ноҳияи Файзобод, деҳаи Элок, Мизроб Човандоз дар аспи Бобиш, аспи бобои эшони Саидчо, асп бо Оварданаш номи нигоҳ кунед мардум. бо номи Нигоҳ ё Кобу. ген када. Алмос набудаем бача. Охир! Мизруб Охир! Ғайри Сайриддин Човандоз дигар гардонда. Вой. Сайрдин фрид. Душанбе. Сайриддин. Ҳаматон хуш омадед. Ягон тавдиё бошад 200 сомон. Гибро. Якта чори сирка айноми ҳоҷи шаҳри Душанбе буд. Беҳтарин. Шаҳри Душанбе, ҳоҷи Сайриддин Човандоз дар аспи шаҳри Душанбе, аспи ҳоҷи Насим Палвон, асп бо номи Кафта. Табрик ҳоҷи Насими шаҳри Душанбе. Табрик акай ҳоҷи Ҳотами шаҳри Душанбе. Мизро пеши ма биёст. Сайриддин. Чайни овон будай.